аз сабоҳ ҳама хушҳол мебошанд. имрӯз зодрӯзи ман аст. модарҷонам торт омода кардааст. мегӯяд ки бегоҳи рӯзӣ меҳмонҳо меоянд. ман калон шудам. саҳари рӯзӣ ман бо бародарам ва апам наҳорӣ мекунам. модарҷонам шӯлаҳои болаззат омода мекунад. боз ман себ ва нокҳоро дӯст медорам. ба мазза. куку, апаҷонам дар куҷост? бародарҷонам дар куҷост? куку. бибиам ба мо ҳамроҳ шуд. маро бо ҳама бозӣ кардан хушҳол мекунад. модарҷонам ба ман барои пӯшидани пироҳан кӯмак кард. ман худам ҳам метавонам. модарам одатан ба ман кӯмак мекунад. пироҳани аҷибест. падарҷонам аниқ маро шодухтар хоҳад гуфт. ба назарам мерасад, ки бегоҳи рӯзӣ шуд. ин қадар одамони бисёр. пуфакҳо. бале, лухтак. ана бостӯбча. китобчаҳо. ин қадар бозичаҳои зиёд. ман албатта онҳоро бо бародарам ва апам бо ҳам хоҳам дид.